11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ва бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ба ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи ноҳияи Ховалинг президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид, роҳбарияти ноҳия, фаъолони ҷомеа, намояндагони касбу кори гуногун бо рӯҳу илҳоми баланди ватандорӣ ва муҳаббату садоқати беандоза истиқбол гирифтанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ховалинг нахуст бинои муассисаи таълимии хусусии гимназияи ба номи Ҷалол Икромиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти таълимӣ дар доираи таваҷҷӯҳу дастгирии пайвастаи сарвари давлат аз рушди соҳибкорӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Абдулло Ҳасанов ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ин гӯшаи зебоманзари диёр бунёд гардидааст. با تشبث و اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت گیمنازیای به نام جلال اکرامی در ناحیه خوالینگ افتتاح گردید. گیمنازیای مذکور در سیاست معارف پروانانه پیشوای معظم ملت بخشیده به 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی برای سالهای 2020-2040 بنیاد گردیده است. آموزگاران و متخصصان بلند اختصاص از فنهای دقیق و طبیعت شناسی فنهای گومانیتری جلب کرده شده است. ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бинои муассисаи таълимӣ аз 2 ошёна иборат буда барои 456 хонанда пешбинӣ гардидааст. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо хонандагони ноҳияи дурдаст чунин муассисаи барҳаворо ба истифода доданд. моро зарур аст ки дар чунин муассиса бо тамоми шароитҳояш муҳайё хонда дониши худро сайқал диҳем.
корҳои сохтмонӣ дар гимназияи мазкур моҳи феврали соли 2025 дар масоҳати умумӣ 4860 метри мураббаъ оғоз гардида моҳи августи соли равон анҷом ёфтааст. баробари ифтитоҳи гимназияи мазкур 60 мутахассиси маҳаллии соҳаи илму маорифи ноҳияи Ховалинг бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. муассисаи таълимии муосир дорои китобхонаи электронӣ, толори варзишӣ болопӯшида, майдончаи варзишӣ, синфхонаҳои махсуси фанӣ, ошхона ва биноҳои ёрирасон буда бо шабакаи мустақили гармидиҳӣ таъмин мебошад. ҳамчунин гимназия дорои 3 озмоишгоҳи фанҳои физика, кимиё ва биология мебошад. китоб устохонаест ки дар он тафаккури насли наврас ташаккул дода мешавад. китоб оинаи шаффофтарин аст. гуноҳро намегӯяд ва илмро тӯҳфа менамояд ва бар биюс мегӯяд: агар хоҳӣ ояндаи худро созӣ, пас бо китоб бош. аз ҳамин лиҳоз ман миннатдории худ ва миннатдории тамоми толибилмони ин муассисаи таълимиро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо хонандагон ва ҷавонони насли наврас чунин шароитҳои ҳамаҷиҳата олиро барои омӯзиш ва илмомӯзӣ қарор додаанд. дар муассисаи таълимие барои омодагӣ ба озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ 12 маҳфили фанӣ ба роҳ монда шудааст. аснои шиносоӣ бо шароиту имконоти ин гимназияи замонавӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, саҳмгузорӣ дар соҳиби илм намудани насли наврасро амали неку шоиста номиданд. бинои навбунёди соҳаи маориф бо назардошти талаботи соҳа, унсурҳои меъмории миллӣ ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ бо сифати баланд бунёд гардида, синфхона ва кабинетҳои фанию таълимӣ бо таҷҳизот ва аёнияти дарсӣ муҷаҳҳаз ва фароҳам гардонида шудааст. маблағи лоиҳавии сохтмони гимназияи мазкур 5 млн 500 000 сомониро ташкил медиҳад.